либосҳо як намуди нақшҳои мукаррама қаюмова тарроҳи маъруфи тоҷик барои 6 меҳмони олиқадри раиси ҷумҳури Тоҷикистон дар Наврӯзи 2015 либосҳои идона таҳия кардааст. ин гуна либосҳоро мо барои императори ҷопон дохтем, барои шоҳи қатар дохтем, барои тамоми раисҳои ҷумҳурие ки дар шос дар Тоҷикистон дар меҳмонии мо буданд. ва ман гумон мекунам ки либосҳо ҳам бояд давру замони имрӯзи моро барои ояндаҳо сарояд бо забони заргарии худаш. Оно мегӯянд ки либосҳои махсуси мисли Хисрои Парвиз дар ганҷхонаи худ оростаю пироста буд, инҳо ба ҳамон дахл доранд, ба ҳамон табақаи либосҳо. хуб дар ин миён ягон пироҳане ҳаст ки бевосита барои худи ҷаноби олӣ духта шуда бошад? Ман хушбахтам ки аз ин либос барои ҷаноби олӣ духтам. Аз ин либос якеаш дар хонадони раиси ҷумҳуримон ҳаст. ин тарроҳи маъруф ҳуввияти меҳмонҳо ва ё соҳибони ин либосҳоро нагуфта, умедаш ин аст ки либоси духтаи худро баъдан дар тани меҳмонҳои баландпоя бубинад. мукаррама қаюмова замони омӯзгори фанни физика ва директори яке аз мактабҳои Душанбе ҳунари зардӯзиро аз модараш омӯхта, ҳамин гуна ба духтараш ҳам омӯзондааст. Вай мегӯяд ҳунари зардӯзиву либоси миллӣ ҳоло як давраи эҳёи дубораро аз сар мегузаронад. аз ин рӯ аз ҳар Наврӯз то Наврӯз моди либосу матто ва нақшу нигораш нав мешавад. хонум Қаюмова мегӯяд ба истиснои атласу адрас боз матоҳое низ ҳастанд ки имсол моди наврӯзӣ шуданд. нафарҳое мегӯянд ки не ман сурх намехоҳам, ё кабуд бошад, ё осмонранг бошад. Яъне ҳар кадом одам бояд зери кадом як сайёраи ранги худаш таваллуд мешавад. Як нафараш мегӯяд сиёҳ мехоҳад. Интур аст. Лекин барои ҳамин ҳам мо ҳар рангро истифода мебарем. Ҳама рангҳо бо хоса барои дӯст доштааш бо нақшҳои худаш истифода мебарем. Дахалаш мегӯяд ки серкор бошад, яхалаш мегӯяд камкор бошад, оддитар бошад мегӯянд. Ки мана инҳо барои фармоиши кормандони дафтар. Масалан барои кормандоне ки дар дафтар сару кор доранд, доманаш ҳам як тарафаш бо доманаш баям ҳаст. Якамакак нақшу нигор даровардем, аллакай шакли миллиашро гирифт. азбаски бонувони тоҷик ба либосҳои духти аврупоӣ низ таваҷҷӯҳи хоса доранд, дар наврӯзи имсола ҳамчунин доману пиҷакҳои гулдӯзӣ низ ба мод даромадааст.